ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастаи барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Суҳро Холиқназарова ва Суҳробшоҳ Давлатзода. Салом. дар шаҳри Душанбе таҳти унвони ҷавонон дар масири истиқлол ва давлатдории миллӣ фестивали дӯстии ҷавонони пойтахт баргузор гардид. Ин чорабинӣ аз силсилаи тадбирҳои ҷашниест, ки ба хотири рӯзи ҷавонон дар доҳаи 2 моҳи май дар Тоҷикистон гузаронида мешавад. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. фестивали имрӯза оғозбахши чорабиниёст, ки имсол ба хотири рӯзи ҷавонон таҷлил карда мешавад. фестивали дӯстии ҷавонони шаҳри Душанбе аз саросари пойтахт ҷавонони фаъол, таҳсилкунандагони муассисаҳои гуногуни олиро ба ҳам овард. ба зери унвони ҷавонон дар масири истиқлолият ва давлатдории миллӣ тадбири мазкур дар ҳамдастагӣ гузаронида шуд. ҳамчунин масъулини мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ карда аз мавқеъу нақши ҷавонон дар ҷомеаи феълӣ ҳарф заданд. Гуфта шуд, ки таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти олии сиёсии мамлакат нисбат ба ҷавонон боис ба он гаштааст, ки ҳамасола нақши онҳо дар рушди тамоми бахшҳо чашмрас гардида, ташаббуси ҷавонон дар тамоми самтҳо дастгирӣ пайдо менамояд. шинохтани ҷавонон ба сифати нерӯи бузурги созанда худ далолати онро дорад, ки ҷомеаи Тоҷикистон такя ба ин нерӯ дорад ва умедвориҳо ҳам аз ин насл хеле зиёд аст. ҳоло бошад барои омӯзиши илм, соҳиб тахассус гаштани онҳо, бархурдориашон аз фанновариҳои ҷаҳонии муосир имконияту шароит фароҳам буда, дар ҳамин доира дигар тадбирот низ амалӣ гашта истоданд. қайд гардид дар чорабинӣ аз иштирокчиён даъват ба амал оварда шуд, то имконияти феълиро васеъ истифода бурда дар анҷоми ҳар кору пайкор дурандешу ҳушёр бошанд, то тавонанд барои ҳифзи арзишҳои миллӣ ҳиссагузорӣ намуда ҷомеаро бештар рушд диҳанд. аҳлиҳунар дар доираи фестивали имрӯза барои ҷавонон шоми губорои дӯстиро ташкил намуда, бо иҷрои таронаву оҳангҳои ҷолиб хотири ҷамъомадагонро болида карданд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Восе, сохтмони 400 адад иншооти нав ба нақша гирифта шуда. аз ин шумора давоми 2 соли гузашта 351 иншоот мавриди истифода қарор дода шуд. дар 10 рӯзаи аввали моҳи май боз 5 иншооти аҳамияти иҷтимоӣ дошта мавриди истифода қарор гирифт. ҳамкори мо дар минтақа Хоҷа Назириев иттилоъ медиҳад, ки бо наздик омадани таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти ватан, тараддуди сокинону мақомот бештар шудааст. дар доираи корҳои созандагӣ ва ободкорӣ барои сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Восе иншоотҳои нави аҳамияти иҷтимоӣ дошта мавриди истифода қарор мегиранд. дар 10 рӯзаи аввали моҳи май дар шафати шоҳрои Душанбе Кулоб воқеъ дар деҳаи Ҷаврез ҷамоати деҳоти ба номи Абдиавазов маркази хизматрасониҳои маишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. иншооти мазкур бо пешниҳоди ҷамоати деҳот ва ҷалби соҳибкор Султон Давлатов сохта шуда, нуқтаҳои хизматрасонии он барои ҷалб намудани сайёҳон ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонида шудааст. шукронаи давлат, шукронаи истиқлолият ба мо соҳибкорон шароити хуби соҳибкорӣ фароҳам овардааст. мо дар деҳаи худамон тамоми замонавӣ дорухона, ки эҳтиёҷоти мардум ба ҳамин бисёр зарур буд, мо сохта ба истифода додем. дар оянда нақша дорем, ки боз дар саҳми худро дар ободии ватани азизамон гузорем. соли гузашта мо майдончаи варзиширо ба истифода додем. ин сол ин корхонаи мо иборат аз 15 ҷойи корӣ. бо дар назардошти соли ҷанбастӣ ташаббуси солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо мақсади ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ бо пешниҳоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва ҷалби соҳибкори маҳаллӣ дар деҳаи Чорбоғ ҷамоати деҳоти ба номи Мирзоалӣ Вайсов бинои нави дуошёна иборат аз марказҳои гуногуни хизматрасониҳо мавриди истифода қарор дода шуданд. корҳои созандагӣ дар ҷамоати деҳоти ба номи Худоё Раҷабов ҳам идома доранд. дар деҳаи Осмонбека бо пешниҳоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва ҷалби соҳибкорон оилаи Қодирзодаҳо назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23 бинои нави таълимӣ иборат аз 10 синфхона мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. то ҷашни муқаддасу бузурги миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар дигар деҳоти ноҳия иншоотҳои нав ба нав мавриди истифода қарор дода мешаванд. гузориши Хоҷа Назириев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид.
дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд тадбирҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ аз ҷумла таҷдиди роҳҳои автомобилгард вусъати тоза касб мекунанд. Таъмиру таҷдиди иншооти иҷтимоӣ ва дигар тадбирҳо дар доираи нақшачорабиниҳои 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тарҳрезӣ шуда, барои анҷоми он мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону сокинони шаҳр ҷалб гардиданд. ҳамкорони мо маъракаи мунфаршкунии қитъаҳои алоҳидаи масири мошингузари ин шаҳрро дар гузориши худ пайгирӣ карданд. мувофиқ ба дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба таъмири хушсифати роҳҳо ва ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Конибодом корҳои ободкориву созандагӣ вусъати тоза мегирад. Дар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом бо қаноатмандии хоса изҳор доштанд ки дар ин кори хайр сохторҳои марбутаи давлатиро сокинон ва соҳибкорони саховатпешаи маҳаллӣ дастгирӣ мекунанд. ҷоиз ба зикр аст ки мунфаршкунии роҳҳои деҳаи кӯчкаки ҷамоати диётӣ ба номи Раҷаб Ҳамробоев бо иқдоми соҳибкори муваффақ Мирхоҷа Зокиров дар доираи истиқболи ин ҷашни тарихӣ роҳҳои ҳудуди ҷамоат дар кӯчаҳои Ҳамробоев, Холиқов ва Довидов ба масофаи зиёда аз 1 километр асфалтпӯш карда шуд. аҳли оилаи мо сиёсати имрӯзаи давлатро пешгирӣ намуда дастгирӣ карда мо зиёда аз 1000 метр роҳро асфалтпӯш кардем. ин иқтидоме ки мо ин сиёсати давлатро дастгирӣ кардан бо 30-солагии давлати худамонро пешвоз гирифтаам. ҳамзамон раиси шаҳр аз сокинон барои давом додани корҳои ободонии диёри маҳбуб ва сазовори истиқбол гирифтани ҷашни тарихии 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистони азизамон даъват ба амал овард. идораи роҳсозии шаҳри Конибодом бо сафарбарнамоии техникаву таҷҳизот ва кормандон баҳри сифатан иҷро намудани корҳо мусоидат намуданд. маъракаи таъмири роҳҳо минбаъд низ дар дигар маҳаллаҳо роҳандозӣ карда хоҳад шуд. дар доираи нақшаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо ба ваксинатсияи зидди бемории COVID-19 фаро гирифтани кормандони соҳаи тандурустии шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо маром идома дорад. дар беморхона ва бахши кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳияи шаҳри Нав низ маъракаи гузарондани ваксина бар зидди бемории коронавирус аз ҳисоби кормандони соҳаи тандурустӣ ҷараён дорад. ҳамкорони мо Хуршед Ҳалимов ва Тоир Сулаймонов аз ноҳияи шаҳри Нав гузориш медиҳанд. бояд гуфт ки тибқи нақшаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон нахуст гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ дар асоси принсипҳои ихтиёрӣ аз ҷумла кормандони соҳаи тандурустӣ, соҳаҳои стратегияи хоҷагии халқ, шаҳрвандони синну соли аз 60 боло, нафарони дорои бемориҳои музмини ғайрисироятӣ ва кормандони соҳаи маориф ва илм ба ваксинатсия зидди бемории COVID-19 фаро гирифта мешаванд. аз рӯи нақша дар ноҳияи шаҳри Нав аввалан кормандони соҳаи тандурустӣ ба ваксиназании зидди бемории COVID-19 дар беморхона ва дармонгоҳи ноҳия фаро гирифта шуданд. имрӯзҳо чун дар тамоми ҷумҳурӣ дар ноҳияи шаҳри Нав низ эмкунӣ бар зидди бемории коронавирус оғоз гардааст ва аз санаи 26 ин маърака оғоз гардид ва то ба имрӯз дар ҳудуди ноҳия дар марҳилаи якум фақат кормандони соҳаи тандурустӣ ба нақша гирифта шудааст ки гурӯҳи мақсаднок яъне шумораи нафароне ки бояд ба эмкунӣ фаро гирифта шаванд 1070 нафар мебошанд ва то ба имрӯз аз ин шумора 720 нафар ба эмкунӣ фаро гирифта шудааст ки ин қариб 70% нақшаи ба зимма доштаамонро ташкил медиҳад. эмкунӣ бо маром идома дорад дар муассисаҳо ва эмкунӣ танҳо дар маркази саломатии ноҳиявӣ гузаронида шуда истодааст ва кормандони дигар муассисаҳо бо навбат омада дар маркази саломатии ноҳиявӣ эмгузаронӣ карда шуда истодаанд.
ҳамин тариқ дар давоми чанд рӯз аксари кормандони соҳаи тандурустии ноҳияи шаҳринав ба ваксинаи AstraZeneca эмгузорӣ карда шуданд. бояд зикр намуд ки инак тӯли чанд моҳ аст ки дар кишвари мо низ мисли дигар мамлакатҳои олам сокинон бо ин намуди ваксина иммунизатсия аҳолӣ идома дорад. тавре мушоҳидаҳо нишон дод ки то ҳол ягон ҳолати хатарҳои истифодаи ин ваксина дар кишвари мо мушоҳида нашудааст. яъне AstraZeneca комилан бехавф аст ва табибон ҳам тавсия медиҳанд ки барои таъмини солимии ҷомеа ҳама бояд иммунизатсия карда шаванд. гузориши хуршед ҳалимов, соҳибнур абдурасулов аз ноҳияи шаҳринав барои барномаи иттилоотии Навид. пилла ашёи хуми пурқимати саноатӣ буда баҳри рушди соҳаи кирмакпарварӣ барномаҳои давлатӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ тарҳрезӣ шуданд. аз ҷумла дар заминаи татбиқи амалии барномаи рушди соҳаи кирмакпарварӣ ва коркарди он дар ҷумҳурӣ хоҷагидорони мамлакат истифодаи зарфиятҳои истеҳсолиро ба таври матлуб ба роҳ монданд. шарҳи навбатии барнома дар ҳамин бора аз вилояти Суғд омода шудааст. имрӯзҳо дар ҳудуди шаҳрон ноҳияи вилояти Суғд маъракаи парвариши кирмак ва дар бархи шаҳрон ноҳияҳо тақсимоти он бо маром ҷараён дорад. кирмакпарварони вилоят соли равон азм доранд ки бо риоя намудани қоидаҳои агротехникии парвариш ва нигоҳубини кирмак дурнамаро саривақт иҷро намоянд. дар маркази ҷумҳуриявии илмии тадқиқотӣ ва таҷрибавии академияи илмҳои кишоварзӣ ки дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷойгир аст, парвариши намудҳои гуногуни кирмак имрӯзҳо ба роҳ монда шудааст. мутахассисони пойгоҳ кирмакро хуб нигоҳубин намуда истоданд ва парвариш дар ин ҷо асосан бо мақсади гирифтани тухмӣ ва ба вуҷуд овардани намудҳои тобовару маҳаллӣ ва сермаҳсул ба роҳ монда шудааст. дар пойгоҳи марказ мо зоту дурагоҳои маҳаллии худомо ки Тоҷикистон 1-2 ва Хуҷанд 1-2 мебошад нигоҳубин кардастем. беғайр аз ин 12 зоту шаҷарии давлатҳои хориҷӣ ва 50 шаҷараҳои яъне линияҳои нигоҳубин карда истодем ки ҳамаи ин якта халтача ба ҳисоби якта кирмака тухмаша мо нигоҳ карда инҷо парвариш мекунем ва дар оянда боз нигоҳубин карда аз ин тухмаша мегирем. дар инҷо мо ба ҳисоби 620 халтача яъне мехала коробканда 620 намуди ва кирмака нигоҳубин карда истодем. ба иттилои масъулин имрӯзҳо дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров парвариши 2200 қутии кирмаки абрешимӣ ба роҳ монда шудааст. парвариши кирмак дар хоҷагиҳо ва ҷамоати деҳот аз рӯи тавсия ва пешниҳодҳои мутахассисон ба роҳ монда шуда ин раванд мунтазам назорат карда мешавад. дар мавсими соли 2021 тибқи барномаи рушди соҳаи кирмакпарварӣ ва коркарди пилла дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2024 нақши дурнамои 3 солӣ ба тавсиф расидааст ки мувофиқи он дар ҳудуди хоҷагиҳо ҷамоатҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз парвариши 2200 қути кирмаки абрешимӣ 3 сол намудани 57 тонна пилла пешбинӣ карда шудааст. аз рӯи таҳлилҳои агрономӣ ва мувофиқи маслиҳатҳо бо олимон бармеояд ки аз санаи 18-20 моҳи май дар ҳудуди ноҳия ҷамъоварии пилла оғоз мегардад. дар баробар ин хоҷагиҳо ва аҳолӣ низ дар манзилҳои иstiqомативу биноҳои алоҳида парвариши нигоҳубини кирмакро ба роҳ мондаанд. муборак ҷумаева сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буда 30 сол инҷониб кирмак парвариш мекунад. соли ҷорӣ 20 грамм кирмакро гирифтаву дар манзили истиқоматиаш онро нигоҳубин намуда истодааст. соли гузашта ӯ аз 20 грамм кирмак 120 килограмм пилла супорид ва соли ҷорӣ нақш додад ки онро ба 200 килограмм расонад. масъулин пайваста бо ҷараёни парвариш ва нигоҳубини кирмак огоҳ гаштаву маслиҳату тавсияҳо медиҳанд. парвариши кирмакам дар вақти мо пӯстпаттоӣ мегӯем, агар илмиш бигӯем, агар ин деқончаш бигӯем, агар ахоб хестану синни 1 синни 2 мегӯем, ҳамон вақт биям эҳтиёт шудан дар кор. сони агротехникаш намиша гармии ҳарорати хона нигоҳ доштан дар кор. ҳамиҳои агар риоя кунем ҳосили баланди кирмака мегирем, ҳосили ноки 50-60 дилхоҳаша мегирем. ба иттилои масъулин соли ҷорӣ дар вилояти Суғд 8890 қутии кирмак дар гармхонаҳо зинда карда шуда, аз он беш аз 7850 қутӣ токунун тақсим карда шудааст. боиси зикр аст ки парвариши кирмаки абрешим асосан дар 12 шаҳру ноҳияи вилояти Суғд роҳандозӣ гашта, вобаста ба иқлим ва ҷойгиршавиашон дар баъзе шаҳру ноҳияҳо тақсимот ҷараён дорад. рӯзҳои наздик ин марҳила дар шаҳру ноҳияи боқимонда ба монанди Айниву, Панҷакент, Деваштӯши Истаравшан ва ғайра пурра ба анҷом расонида мешавад. тибқи дурнамо соли ҷорӣ ҷамъоварии 298 тонна пилла дар ҳудуди вилоят ба нақша гирифта шудааст ки дар шаҳру ноҳияи иқлимашон гарм эҳтимол баъди миёнаҳои моҳи май ҷамъоварӣ оғоз хоҳад гашт.
با تشبث کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان چند مدت باز کورس آموزشی پیروان پیشوای ملت جریان داشت. با نتیجه گیری از جنبست تدبیر مذکور در کمیته ملی المپی جمهوری تاجیکستان با اشتراک رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش به اشتراکچیان کورس مذکور شهادتنامه ها تقدیم کرده شد. تفصیلات بیشتری موضوع در گزارش همکاران ما. بیشتر از 40 نفر دانشجوی لایقتمند در کورس آموزشی که تحت عنوان پیروان پیشوای ملت دایر گردید شرکت کردند. ضمن نتیجه گیری از کورس مذکور با اشتراک مسئولین کمیته کار با جوانان و ورزش مهمترین مسائلی که به حیات و فعالیت جوانان ربط داشت بررسی و تحلیل کرده شد. ذکر گردید که دستگیری همه‌جانبه جوانان یکی از مهمترین شاخه‌های سیاست دولتی حکومت کشور به حساب رفته در این زمینه مرحله و مرحله تدبیرهای مؤثر و سریع اندیشیده می‌شود. اطلاع داده شد که در کورس مذکور اشتراکیان فعال از تمامی دانشگاه و دانشکده‌های جمهوری مدت 3 ماه به آموزش فرا گرفته شده، کارشناسان ساحه، متخصصان با تجربه وزارت و اداره‌ها به آنها اید به موضوعات مختلف خدمتی دولتی و فعالیت کاری درس گفتند. کورس آموزشی پیروان پیشوای ملت سال سوم است که از جانب کمیته کار با جوانان و ورزش گذرانیده شده، در آن شماره زیادی جوانان فعال فرا گرفته می‌شوند. همچنین اظهار امید کرده شد که در آینده محفل آموزشی پیروان پیشوای ملت بهترین چهره‌ها را در سیاست اداره‌کنی دولتی و ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق جمهوری تاجیکستان روی کار خواهد آورد. در انجام این تدبیر مسئولین کمیته جوانان و ورزش کشور به شنوندگان کورس آموزشی پیروان پیشوای ملت شهادتنامه تقدیم کردند. тавре хабар дода будем бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон чанд рӯзи гузашта сарвазири мамлакат қоҳир расулзода бо сафари корӣ дар гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои кӯлоби вилояти хатлон қарор доштанд. дар ҷараёни ин сафар сарвазири мамлакат бо рафти тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ, истифодаи самараноки замин ва рафти корҳои таҳкимбахшии соҳил шинос шуданд. ҷараёни ин сафарро ҳамкорони мо шарҳ медиҳанд. сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон қоҳир расулзода бо ҷараёни сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди кӯлоб муъминобод ва дигар иншооти бунёдшаванда шинос шуданд. роҳи автомобилгарди кӯлоб муъминобод аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта 35 километрро дар бар мегирад. сохтмон ва навсозии иншоот соли 2019 оғоз гардида корҳои тахту ҳамворнамоӣ, таҳкурсии роҳ пурра ба анҷом расонида шуда, қабати якуми роҳ 85% мунфарш гардида, барои мунфаршнамоӣ қабати дуюм корҳо идома доранд. имрӯзҳо дар ноҳияи муъминобод сохтмони коргоҳи маҳсулоти ширӣ, осорхонаи бостоншиносӣ, бинои маъмурии маркази ҷавонон, истироҳатгоҳ, фермаи чорводорӣ, ҳавзи моҳипарварӣ, бунёд ва барқарорсозии тогзор, боғи интенсивӣ ва сиёҳолу ҷараён дорад. корҳои сохтмонӣ аз ҷониби мутахассисони ватанӣ анҷом дода шуда, пас аз ба истифода супоридан барои сокинони маҳаллӣ низ ҷойи кор фароҳам оварда мешавад. ҳамаи иншооти бунёдшаванда бо саҳми соҳибкорони ватанӣ мутобиқ ба талаботи замони муосир сохта мешавад. мавриди зикр аст ки ноҳияи муъминобод яке аз ноҳияҳои кӯҳистони мамлакат ба ҳисоб рафта, солҳои охир бо роҳи бунёди коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, маҳсулоти ширӣ ва кишоварзӣ дар ҳудуди ноҳия истеҳсолшуда коркард карда мешавад. натиҷа ҳамин аст ки хоҷагидорони ноҳия бо роҳи истифодаи мақсадноки замин самараи дастранҷи худро афзун намуда, дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти худию аз ҷиҳати экологӣ тоза саҳми худро мегузоранд. имрӯз хоҷагидорон бо истифода аз имтиёзу имконоти фароҳам овардашуда ба хотири рушди соҳаи кишоварзӣ ва саҳм гузоштан дар яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон роҳу усулҳои муосири парваришро истифода карда, ниҳоли мутобиқ ба муҳити ноҳия ва сифати баландро дастрас намуданд. дар маҷмӯъ шурӯъ аз марказ то деҳаи дурдастарини ноҳия тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ вусъат бахшида шуда, дар баробари беҳтар намудани инфраструктураи ноҳия ҳамзамон бо ин васила сатҳи зиндагии сокинон баланд бардошта мешавад. соҳибкорони ноҳия бо ҷонибдорӣ аз сиёсати муваффақонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон талош доранд ки ҷашнҳои миллиро бо дастовардҳои арзанда дар сатҳи баланд таҷлил намоянд. дар идома сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар деҳоти рӯдакии ноҳияи восе бо рафти тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ва парваришу нигоҳубини маҳсулоти кишоварзӣ шинос шуданд. дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохтмон
сохтмон ва навсозии 62 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ки то имрӯз 48 тои он сохта ба истифода дода шудааст. Дар баробари бунёд ва навсозии иншоот соҳибкорони деҳоти рудакӣ ҳамзамон тадбирҳои сабзу хӯрамгардонӣ ва шинонидани гулу бута ва ниҳолони сояафкану ороиширо бо суръат идома дода истодаанд. ҳамзамон дар деҳоти рудакӣ ба таъсиси гармхонаҳо ва парвариши маҳсулоти ниёзи аввал мароғ зоҳир карда шудааст. имрӯзҳо дар гармхонаҳои муосири таъсис дода шуда помидор, бодиринг, хулфинай, ниҳолҳои ситрусӣ ва дигар зироат кишт карда шудааст. истифодаи муосиртарин роҳу усулҳои парвариш, заҳматҳои шабонарӯзӣ ва ҷалби мутахассисони соҳа ба нашъунамои хуби ниҳолон замина гузоштааст. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо ҳосил дар гармхонаҳо фаровон буда ҳамарӯза аҳли заҳмат самараи дастранҷи худро дар бозору марказҳои савдо ба фурӯш мебароранд. имрӯзҳо хоҷагидорони деҳоти рудакӣ дастуру супоришҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро сармашқи кори худ карда заминҳои дар тобеияти хоҷагии худ бударо мақсаднок истифода мебаранд. иттилоъ дода шуд ки ташкили гармхонаҳо ва сари вақт ба фурӯш баровардани маҳсулоти кишоварзӣ болоравии арзиши маҳсулотро дар бозору марказҳои савдо гирифтааст. бо дарки самараи нек доштани истифодаи мақсадноки замин имрӯзҳо сокинон ба таъсиси гармхона ва рушд бахшидани соҳаи кишоварзӣ бештар мароғ зоҳир кардаанд. зикр карда шуд ки хоҷагидорон дар баробари таъмини талаботи сокинони ноҳия самараи дастранҷи худро дар дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат низ ба фурӯш мебароранд. аз ҷиҳати экологӣ тоза, дорои сифати баланд будани маҳсулоти истеҳсоли гармхонаҳо ва зиёд будани талабот ба меваю сабзавоти ватанӣ аст ки имрӯзҳо хоҷагидорон бо соҳибкорон дар асоси шартнома самараи дастранҷи худро аз назди гармхонаҳо ба фурӯш мебароранд. ҳамчунин дар ин рӯз сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Ховалинг бо рафти бунёди муассисаҳои таълимӣ, иншооти соҳаи тандурустӣ, саноат, китобхона, маркази омӯзиши забонҳо, осорхона, чойхона ва корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ шинос шуданд. дар ноҳияи Ховалинг аз 330 иншооте ки ба нақша гирифта шуда буд, 230 тои он сохта мавриди истифода қарор дода шуда, корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. аснои шиносоии сарвазири мамлакат масъулони ноҳия ва дигар ниҳодҳои дахлдорро вазифадор карданд ки ҳангоми бунёд ба шакл ва услуби бино таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда иншоотро мутобиқ ба талаботи муосири меъморӣ бунёд намоянд. зеро ҳамасола аҳолӣ афзоиш ёфта, сол то сол талабот ба хизматрасонии сатҳи баланд ва иншооти ҷавобгӯи талабот бештар мегардад. дар ноҳияи Ховалинг соҳаи саноат низ тақвият бахшида шуда, имрӯзҳо маҳсулоти истеҳсол намуда дар бозору марказҳои савдои ноҳия ва дар дигар минтақаҳои мамлакат низ рақобатпазир гаштааст. бо мақсади афзоиш додани самтҳои истеҳсолӣ ва таъмини сокинон бо ҷойи кор, имрӯзҳо бунёди иншооти соҳа бо маром ҷараён дорад. бо фаро расидани мавсими боришот, ҳамасола сатҳи оби дарёи оби Мазор ва дарёчаи Сари Осиёб баланд гашта, хавфи обхезиро ба миён меорад. дарёи оби Мазор аз ҳудуди 4 деҳот гузашта, зиёда аз 34 километрро дар бар мегирад. дар мавсими ҷорӣ низ чанд мавзеъ дар ҳолати хатарнок аст. дар сурати наандешидани чораҳои саривақтӣ, имкони ба миён омадани сел ва паёмади манфӣ доштан аз эҳтимол дур нест. бо ин мақсад масъулон барои вусъат бахшидани корҳо дар ин самт вазифадор карда шуданд. 7 май сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Балҷувон майдони бозии кӯдакон ва боғи фарҳангиро ба истифода супориданд. корҳои сохтмониро дар иншооти фарҳангӣ фароғатӣ мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мегатехника иншоот анҷом додаанд. дар дохили майдони бозии кӯдакон 9 адад аттраксион, 4 суҳбаткада, ҷои варзишӣ ва дигар нуқтаҳои дилхушии кӯдакон таъсис дода шуда, ҳамзамон дохили боғ кабудизор гардида, ниҳолҳои сояафкану ороишӣ шинонида шудааст. майдони бозии кӯдакон ва боғи фарҳангӣ фароғатӣ дар майдони 0-140 гектар бунёд карда шудааст. сохта ба истифода супоридани майдони бозии кӯдакон ва боғи фарҳангӣ фароғатӣ ҳавасмандии кӯдакону наврасонро ба миён оварда, шодию нишоти ин қишри ояндасози ватан ҳадду канор надошт. сарвазири мамлакат аснои мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншооти фарҳангӣ таъкид намуданд, ки дар замони соҳибистиқлолӣ дар заминаи дастуру ҳидоятҳои дурбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат иншооти муосири фарҳангӣ бунёд карда шуда, барои истироҳату фароғат ва зиндагии сокинон имкони мусоиди будубош фароҳам оварда шуд. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз зиндагии сатҳи баланд бархурдор буда, бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи Тоҷикистони соҳибистиқлол кору фаъолият ва зиндагӣ менамоянд. ҳамчунин сарвазири мамлакат дар ноҳияи Балҷувон бо рафти бунёди терминали мусофиркашонӣ, бинои маъмурии
маъмурии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, бинои маъмурии шуъбаи бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк рақами 75, корхонаи коркарди гиёҳҳои шифобахш, тарабхонаи Саёд, бинои маъмурии бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия, бинои матбаа, майдони парчам ва нишони давлатӣ, осорхонаи мардумии ноҳия ва варзишгоҳ шинос шуданд. Тибқи нақшачорабиниҳо то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду таъмири 375 иншоот аз ҷумла 35 муассисаи таълимӣ, 8 кӯдакистон, 23 майдончаи варзишӣ, 3 толори варзишӣ, 2 беморхона, 20 бунгоҳи тиббӣ, 2 маркази тиббӣ, 2 дорухона, 13 меҳмонхона, 18 сартарошхона, кошонаи ҳусн, 15 ҳамом, корхонаи коркарди шир, 6 сехи дузандагӣ ва 3 дукони ҳунарҳои мардумиро ташкил медиҳад. Аз шумораи умумии иншооти ба нақша гирифташуда 80% он бо ҷалби маблағҳои ғайрибуҷетӣ сохта мешавад. Дар доираи сафари корӣ сарвазири мамлакат аз ҳолати воқеаи дарё ва корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар ҳудуди ноҳияи Балҷувон дидан карданд. Бо фаро расидани мавсими боришот ва баланд гардидани сатҳи оби дарёҳо чанд мавзеъ хароб гардидааст. Вобаста ба вазъияти ҷойдошта таррезии нақшаи нав ва фаъолияти густурда зарур шуморида шуда, масъулон барои равнақ бахшидани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ вазифадор карда шуданд. Дар идома сарвазири мамлакат бо рафти бунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 дар ноҳияи Темурмалик шинос шуданд. Иншоот дар майдони 138 гектар бунёд карда шуда, корҳои сохтмонӣ соли 2018 оғоз гардидааст. Фармоишгар муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо ва лоиҳакаш ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сафедобтури шаҳри Душанбе буда, иншоот дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бунёд карда мешавад. Дар корҳои сохтмонӣ беш аз 100 нафар мутахассисони ватанӣ ҷалб карда шудаанд. Бо назардошти синфхонаҳои фанӣ, иншоот барои дар ду баст ба таҳсил фаро гирифтани 1240 нафар пешбинӣ шудааст. мувофиқи лоиҳа дар муассисаи таълимӣ сохтмони 6 синфхонаи фанӣ, маҷлисгоҳ бо 150 ҷойи нишаст, толори варзишӣ бо 100 ҷойи нишаст, майдончаи варзишию ҳарбӣ, ошхона ва дигар утоқҳои лозима бунёд карда шуда, ҳамзамон муосиртарин технологияҳои соҳавӣ дастрас карда мешавад. иттилоъ дода шуд ки дар иншоот аслан масолиҳи сохтмонӣ истифода бурда мешавад. имрӯзҳо дар маркази ноҳияи Темурмалик сохтмон ва навсозии рамзҳои давлатӣ, парчам ва нишон, гулгашт, боғи фарҳангӣ фароғатӣ, бинои маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ, майдончаи варзишӣ ва бунгоҳи тиббӣ ҷараён дорад. таъкид гардид ки иншооти ба нақша гирифташуда то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода дода мешавад. аснои шиносоии сарвазири мамлакат таъкид намуданд ки ҳангоми сохтмони иншоот ба сифати корҳои сохтмонӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда, муҳити атроф низ ободу зебо гардонида шавад. сипас сарвазири мамлакат дар деҳоти Саидмумин Раҳимов муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот дар доираи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаи давлатии рушди муассисаҳои соҳаи маориф барои солҳои 2017-2021 аз ҷониби муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бунёд карда шуд. иншоот дуошёна буда, барои дар ду баст ба таҳсил фаро гирифтани 528 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. иншоот аз 10 синфхона аз ҷумла синфхонаҳои муҷаҳҳази фанӣ, лабораторияҳои фанҳои физика ва химия, синфхонаи омодагии ибтидоии ҳарбӣ, синфхонаҳои технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ, китобхона, толори варзишӣ, маҷлисгоҳ, ошхона, утоқи омӯзгорон, майдончаи баскетбол, футбол, волейбол ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон иборат буда, атрофи бино сафолакпӯш гардида, гулу бута ва ниҳолҳои сояафкану ороишӣ шинонида шудааст. ҳамзамон бо мақсади фароҳам овардани имкони мусоид барои омӯзиши касбу ҳунар ба хонандагон дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, дар муассисаи синфхона барои омӯзиши касбу ҳунар барои писарон ва барои духтарон низ ҳуҷраи махсус ҷиҳати омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ ва омода кардани хӯрокҳои миллӣ таъсис дода шудааст. аснои ба истифода супоридани муассисаи нави таълимӣ сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, аз омӯзгорон талаб карда шуд ки ҷавононро дар рӯҳияи худшиносию худогоҳӣ тарбия намуда, мутахассисони варзида ва ҷавонони донандаи илмҳои муосирро омода созанд. дар донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон масъалаи ифродгароӣ мавриди баррасии ширкатдорони як ҳамоиш ки аксаран ҷавонон буданд қарор дода шуд. ҳозирин зуҳуроти ифродгароӣ ва равандҳои таъсиргузор ба ин ҷараёнро маҳкум карда, ояндасозони миллат ҷавононро ба омӯзиши меъёрҳои давлатдории миллӣ даъват намуданд. тафсилот дар ин хусус.
тадбири мазкур аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки васеъ донишҷӯёни донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон баргузор шуд. зимни баромадҳо муқовимат бо ифротгароӣ ва баландбардоштани нақши ҷавонон дар амри мубориза, ин зуҳуроти манфии асри нав ба ҳамоҳангии бештару беҳтар ниҳодҳои қудратӣ, маориф, оила ва кулли қишри ҷомеа рабт дода шуд. ба андешаи ҳолдонҳои соҳа маҳз дар натиҷаи ҳамин ҳамоҳангиҳо имкон аст қадам ба қадам ҳадафҳои ҳукумати кишвар дар самти пешгирии ифротгароӣ махсусан дар миёни ҷавонон пиёда гардад. ҳадаф аз баргузории чорабинии имрӯзаи мо дар он буд ки ба хотири пешгирии ҷавонон аз ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои номатлуб ҳамлнадиҳӣ ва тарбияи насли ҷавон буд ва ҳифз намудани арзишҳои миллӣ буд ки миллати мо аз қадимаём яъне ки фарҳанг дошт, тарих дошт, тамаддун дошт, урфу одат дошт. ана ҳаминро ҳифз кардан ва донишҷӯёни мо, ҷавонони мо бояд донанд ки яъне ки и сулҳу субот, и оромӣ, и тинҷиву амонӣ ба осонӣ ба даст наомад. тавре зикр шуд, ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавонон ҳамчун нерӯи бузургу созанда эътимоди зиёд дорад. пайдо кардани роҳу усули самараноки мубориза бо ифротгароӣ дар байни ҷавонон бошад вазифаи муҳиметст ки бояд дар лобалои хатарҳои замони муосир ҳарчи зудтар анҷом дода шавад. ҳамин гуна мавзӯи мавриди назар ба таври бояду шояд аз ҷониби мутахассисон таҳлилу баррасӣ гардид. даври муассисавии озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат дар шаҳру навоҳии мамлакат ҷамъбаст гардид. ҳамакнун масъулин барои даври ноҳиявии ин озмун шогирдону устодони муассисаҳои худро номнавису пешниҳод карда омодагӣ мебинанд. хабарнигорони минтақавии мо перомуни ҳамин мавзӯъ аз ноҳияи Вахш гузориш медиҳанд. дар 66 муассисаи таълимии ноҳияи Вахш даври аввали озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат гузаронида шуду имрӯзҳо омӯзгорону хонандагон ба даври дигари он омодагӣ мебинанд, чун дар ин моҳ давталабонро даври ноҳиявии озмун интизор аст. мо барои омода намудани хонандагон дар мактабҳо ҳамин озмунро дар ду давр гузаронидем. аллакай мо 4та намунаи кори хонандагон ёфтем ки онҳо мумкин дар даврҳои мемада иштирок карда сазовори ҷои хуб шаванд. با گفته معارفچیان اعلان آزمون علم فروغ معرفت آموزگاران را هوسمند می‌سازد تا باز هم برای رشد فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی جهد و تلاش نمایند و با اصول گوناگون به شاگردان درس گفته در قلب ایشان نیز محبت به فن‌های ریاضی دقیق و طبیعی را جای گردانند. زیرا پیشروی مکتب بچگان در آزمون‌های سطحی جمهوری و بین‌المللی جای گرفتن آنها پیش از همه برد و موفقیت خود استادان می‌گردد. در واقع هر یک آزمونی که پیشنهاد می‌گردد به مقصد نبوده برای رشد صحت تاثیرگذار است. و مثال این آزمون که علاقه سهم خود را در بهتر شدن سطح تعلیم و فراهم آوردن شرایط خوبی درسی در بسیاری از مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه بخش گذاشته است. در مؤسسه ما شرایط برای گذراندن مشغولیت‌ها از فن تکنولوژی اطلاعاتی خیلی خوب فراهم آورده شده است. با دستگیری و ابتکار پیشروی ملت پرزیدنت مملکت محترم امام رحمان برای ما 10 سینخانه ایلواگی در شفت مؤسسه تحصیلات میانه عمومی ساخته شده است و یکی از همین کابینت هایی که برای مخصوص برای فن تکنولوژی اطلاعاتی در اینجا با تمام تکنولوژی زمانوی مجهز گردانیده شده است و ما درس‌های خود را در همین کابینت نو میگذرانیم و تمام شرایط‌های لازمه در این کابینت در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه.
در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور.
در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان ادامه دارد. شرح بیشتر این و چند خبر دیگر از خارج کشور. در صحیفه نوبتی برنامه. در جریان